ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз мехоҳам ки апаҷони Фирӯзаро аз шаҳри Турсия барои шумо шинос кунам. Як бор дига ҳам шинос карда будам, лекин аниқтараш нагуфтам ки апаҷони мо чӣ кору фаъолият мекунанд дар шаҳри Турсия. апаи Фирӯза паставшик ҳастанд, яъне молрасон ҳастанд. касоне ки интернет магазин дора, через интернет бор мефурӯша ё ки савдогар ҳастай, метавонанд ки апаи Фирӯзаҷон либосҳои евро, мусулманская одежда, мужская одежда, детская одежда, пастельни бельёҳо, нижни бельёҳо, он чизҳое ки шумо дар расм дар навор дида истодаин, ҳамаи ҳамира апаи Фирӯза шумода метавонад ки дастрас кунад. закази шуморо дар як рӯз ҷамъ мекунад ва ба тамоми он ҷое ки шумо мехоҳед дастрастон мекунад. тамоми намуди сатрҳо, шарфҳо, ҳамаи он чизе ки дар рӯи экран шумо дида истодаин. тамошобинони азиз, апаҷони Фирӯзаи мо зани мусалмони худмонзанаки надёжниянд. ман мешиносамшона, бениҳоят ширинсухан ҳастанд. агар ки бовар накунед, марҳамат, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, номерои апаи моай сахранид кунед. дар группашон шуморо дабавит мекунанд. ҳар рӯз либосҳо, молҳое ки новинка меброя мепартоянд. шумо интихоб мекунед, савдогаро заказ мекунед, дастрастон мекунанд. доставка ба тамоми шаҳрҳо доранд, ба тамоми бигем ҷое ки шумо мехоҳед доставкатон мекунанд. силкаи каналшона қатъи силкаи группашон якм комментария да закрепит мекунам. метавонед дар каналшон дуроен подписатсия кунед, дар группашон дуроен дохил шавен. обязательно номерои апаҷони моро сахранид кунед. ватсапшон меброя, мехоҳед занг занед, пурсен. ана тамошобинони азиз, раҳмат ки то охири наворҳои мо бо мо ҳастед. раҳмат ки рекламаҳои каналҳои моро дастгирӣ мекунед. миннатдории бепоёни хидмат ба ҳар яке шумо мерасонам. аз номи канали мо салом расонданро фаромӯш накунед. ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз сеюм рӯзе ки ман дар шаҳри Москва қарор дорам. инаи дастагили зеборо дидем тамошобино. да пешаки ма ваза гуфтам, ваза беҳад калон овардан, да замин мондум ки бо чапа нашавад. анама хестам, хоса тайёрима дидам, хай кроватик масоз кардам, машмода нишон дидим ки мада чӣ додан. рости дина омадам, қатъи директоро ҳама мондам, як гостиницаем компания кардем, шиштем, хела суҳбат кардем. ана ин значок так серебро шози кадиш, ай серебро, ай серебро саршудагия иҷа, ин золото, ҳо ай золото саршудагия. так ина вақте ки ман званияи золотои директорма маҳкам кардам, ин значока бояд мада ҳамон момент медоданд. азбас ки ман якум бор цех омадам, якум бор ма қатъи коргарои действительно фирмаи компания аз наздик шинос шудам. як бора ҳамаи ҳаминоя мада доданд ки ҳамино ҳамаш атраш дад доштанд. ана ин вақте ки сереброя маҳкам кардам, инаш золотая маҳкам кардам. ино тиллои сафедан, манам ино тиллои сафедан. так инаш рубиновый директор, аллакай яктаги хеле вай дорам, ман намедонам ник ино бриллиант бошанд, чӣ бошанд. хулоса ҳамаш грамму чекошкати мондагиай. ана инаш элитни директора ма маҳкам кардам, инаш 4 дора. ва инаш национальный директор, инаш тиллоҳай тамошобино, мана навистагия золотая 585 5 грамм будай. мана ино дар ҳаёту зиндагии ма роли муҳима бозӣ мекунанд. ман ният дорам ки дар шаҳри Новосибирск офиси калони хидматкушом ва ҳамаи ино офиси манда монда мешаванд. грамотаҳои ман бигемда, ино аз тамоми бриллианту, аз тамоми чизҳои қиматбаҳо барои ман азизанд. ино
сабаби меҳнатҳои ман, сабаби кори ман, сабаби фахре ки ман фахр кардам ки ман кардам, тонистам айвдаи кор биромадам. Мана инам тиллоя, мана иншам тиллоя, мана ин дута тиллои зардан, инош тиллои сафедан. алҳамдулиллоҳ мекунам ки худованд мара ба ҳамин рӯзҳо расонд. ман бисёр ба худои худ роз мекунам, бисёр бисёр ҳам миннатдории бепоёни худам мерасонам. кӯшиш мекунам ай доираи шариат берун набарам. бисёр ҳам кӯшиш мекунам намозу қуръонма дар вақташ бихонам. мана намозма хондам, бомдодма хондам, шиштам хела. анакун ман ҳозир бозори Садовод мерам. ваъда додам ки кӯдако да ҳар чӣ мехарам, ҳозир мерам падарка мехарам. баъд бегонӣ соатҳои 5 бегаҳ бо духтаракое ки аз командаи ман дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунанд, якта кафеда вохӯрӣ дорем. ва иншоаллоҳ мерам, чӣ мехарам, бозори Садовода навор мекунам, ҳама шаба барои шумо навор мекунам. бо мо бошед, раҳмат ки бо мо ҳастед. ман тайёр уже телефони рабочима мегирам, тамом мерам. и калити номер да дасти худам мемона. ино безопасния. бисёр ҳаминои ман эҳтиром мекунам. манами хейр тамошобино. ҳаво да иҷа ҳаво хунук нестай, ҳаво гармай, просто дина борон буд. имрӯзам инам хеле ҳавояй. сами главни минус савой нест, ҳами қаштам шигр. тамом. ман мерам ҳозир пеши Зайнаб лайф ҳастку. бозори Садовод пеши Зайнаб мерам. ассалому алайкум тамошобинони азиз. сюрприз барои ҳамаи шумо. ман пеши хоҳари азизам омадам. салому алайкум ҳама каса. умедворам ҳаматон созед. имрӯз намақати Саидаҷон вохӯрдам. апаи хоҳари буд ки ай пеш ноз шудем будем, дурда будем, ай пеш надида будем. не ки ай пеш дидам, бовар кунем духтаро беҳтарин занакай. намехоҳӣ ки як қадам ҳамин инсон дур бошӣ. вақте ки вохӯрдӣ фикр мекунӣ ки чанд сол қатъи ҳамин инсон шиносӣ. ҳамихе духтари хоксорай чӣ хеле ки пеш ҳастай, ҳозирам ҳамихелай. боварӣ дорум ки шуморам чӣ хеле ки ман дар Саидаҷон боварӣ дорум, шуморам нисбати ҳамин апау хоҳарем ҳаққонием. забони нею бигем ки ай таҳти дил. раҳмат асалҷон, ман беҳад дӯст медорам. шумади Саидаҷон ҷони ҷигар. беҳад эҳтиром дар дараҷаи олӣ. бовар кунед ихе аждад надоштам. асло ин рӯзое ки бо ҳамроҳии Зайнаб гузаронистам фаромӯш намекунам. худат духтаре ҳасти ки бовар кун чӣ хеле ки дар фарзандои худат самимӣ мегап мезанӣ, ай таҳти дил ки мехоҳӣ ки ҳамин одам пешравӣ куна. бовар кунем намегӯ ки и бегонае, намега ки фақат ма кунам. мехоҳад ки ҳама куна, ҳама кор куна, ҳама нони даҳанша ёва. намега ки не и қинай. як рӯзе ки ман қатъи ҳамин инсонам ба тамоми санаташ Зайнаб и корака ту метавонӣ и корака ҳамаи шумо метавонед духтаро. чизе ки ман қатъи Саидаҷон ҳастам и кама бовар кунед, и кама фаромӯш накунед духтаро, фаромӯш накунед. Зайнабам директори компанияи Фаберлика ҳамроҳи ма кор мекунад. ҳамаи шуморо духтаро даъват мекунам, марҳамат кунед, қатъи мо кор кунед. иншоаллоҳ чӣ хеле ки мисоли гап ҳаракат мекунам, бовар кунед ҳамаи шумо да ман Саидаҷон чӣ хеле ки ёрдам додестай, боз ёрдам метиҳем, қатъи мо кор мегирем тона духтаро. чие ки тонистем ҳам қадар шумо да мекунем ки то ин ки шумоям медонам ҳамаи мо шумо шавҳар дорем, шавҳарои мо мекунад, баъзан шавҳарое ҳастанд иҷозат наметиҳанд, лекин бинанд ки занаке ки барои хонаи худаш мекунад, барои шавҳари худаш мекунад, барои сирғиштомани худаш мекунад, иншоаллоҳ ба ё норӯзигӣ наметиҳанд, ҳамашон розӣ мешаванд, барои ки ҳамаи мо дар дили хонаи берун да нестем. мо я мардаки бегона намебинам, мора гапи гандаи пухти гапо мардаки бегонае намешнавем. дар пеши мардакои худ монем, дар пеши фарзандои худ монем. чизе ки мо дар кора магазини мебиёрем, заказ мекунем, то дари хонаи мора мебиёяд. магазин намерем, либос намепӯшем, намеброем, намекорем. бовар кунем духтаро, ҳатман ҳамин кора ки шумо кардем шумо афсӯс намехӯрем, ба хотире ки чизе ки мода дар корае то ҳозир ҳама хашидае ки тамоми либосаву собуну шампуни рӯзгори хона ҳастае. ҳамаша шумо заказ мекунем. барои чи
шавҳари модар зубнои паста дар кораи модар шампун кӯдакон монда ҳамаш да духтаро марҳамат кунед ина сайдаҷон ма сайдаҷонай бовар кунед сайдаҷон мара корда даъват кардага ман не нагуфтам ина алҳамдулилла озима директори пабликам ягон бор ҳатто видео кардагӣ нестам мара ҷамъ мекуна барои чӣ видео намекунӣ ту намехоҳӣ пеш равӣ бо ин ҳами гапҳои ҳамӣ бовар ка ман чанд қайдида худам да сел мондам ки биём ҳами кора кунам пеш равам мисоли гап нигоҳ кунед сайдаҷон да куҷо буд ҳами мода уже дарсай ки да куҷо буд ҳозир нигоҳ кунед чӣ хел зиндагӣ дорад ман чиштани фарзандошдаги фарзандо садиқ мераванд мактаб мераванд мебиёянд бозира мебинанд кӯдака мебинанд анамиш мода басандаи зиндагии мо барои чия барои фарзандоя кӯшишҳои мо барои чия мо чизе зиндагия дидем надидем аллакай мо дидем лекин намехоҳем ки зиндагие ки чӣ пастиҳое ки мо дидагием мо намехоҳем ки фарзандои мо бинанд мехоҳем ки фақат фарзандои мо вақти хушқати зиндагия бинанд камбудии зиндагия илоҳ ягон фарзанди мо набинанд барои ки мо модарем кӯшишомон барои фарзандомонай чӣ мардакомон чӣ занакомон ҳама барои фарзандо зиндагӣ мекунанд иншоалло ҳаракат кунед духтаро худованд гуфта ай шумо ҳаракат ай мо баракат аллоҳ модаш баракат шава метия духтаро фақат ай мо чия кӯшиш кардан дига ман ягон гап гуфтанӣ надорам ҳама гапҳоро зайнаб гуфт ҳама гапҳош действительно ҳаққонӣ ҳастанд барои мо иштиёи таом наворҳоро аз ҷои контейнери зайнаб дат кунен давом метиҳем духтаро ҳамаи шуморо интизорем духтаро худо куна ки боз мо дар ҳамин столое ки холияй шумо қати вохӯрем шумо қати апаву хоҳар шавем яҷоя қати сайдаҷон шинем нону намаки ядигаримон нахӯрем апаву хоҳари бисёр шавем бешумор шавем апаву хоҳарҳои ман ҳамаи шуморо мо дӯст медорем ҳамчун хоҳар ҳамчун апа интизори шумоем ки шумоам ҳаракат кунем нони даҳантон якташ дута сета чорта шава зиёд шава равад худо ҳофиз беҳтарин тамошобино ҳам мара гусел кардам и дастаҳои гули зебора бинед ишай зайнабҷон ишай духтаракои каманда мана любимые наставницы и падаркаҳое ки духтарако барои ман овардиянд тамошобинӣ ҳазор раҳмат духтаро барои падаркаотон миннатдорам ки омадем ташаккури хидмат ба ҳар якат мерасонам ки вақтҳои қиматбаҳои худатона дариғ надониста омадем пеши шумо миннатдорам барои тӯҳфаҳо тамошобинони азиз иҷа ҷамъомади мо тамом шуд ман духтароро ваъда кардагӣ будам ки ягон татона навор намекунам лекин бениҳоят духтарако бисёр омадагӣ буданд 70 ё 80 нафар занҳо омадагӣ буданд ба дидори мо миннатдории хидмат ба ҳар яки шумо мерасонам ки худтона ғам додену омаден мара диден ҳар яктаи шуморо қадри қиматтона нури дида тоҷи сар ҳазорон бор раҳмат ҳатто кӯдакои майдаҳотон кати омаде бениҳоят хурсанд шудам вақти ма беҳад хуш гузашт имрӯзро асло фаромӯш намекунам то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон